Яв Саёд имрӯз ай хотираҳои гузаштаам нақл мекунам. Ай хотираҳои чашхиморам ки ҳамаш ҳақиқат дорад. Ҳақиқат Заргар медиа тақдим мекунад. имрӯз ай хотираҳои гузаштаам нақл мекунам. имрӯз ба ои чашм палянка гузар мекунам ки ҷои вохиримон буд, рӯзои хирсандӣ буд, дар бағали ма будӣ у чашмои химорай ма буд. паҳ рӯзо доштем мегуфтам дунё ай машид, сарам дар болои зонут буд, ай ту навозиш мешид, навозишам мекардӣ ба о овози ширинат. ма саёди ӯ будам, у чашхимори ма буд, не ки тақдири номард мора ай ҳам ҷидо кард. И дунёи лаънатӣ нисбати ма раҳм накард, гирифт чашхимори мара, ҳаёти ширин машҳур кард, дура ба хонаи бахту ҳиссиёт ма таи гур кард. Дунёи ма торик шид вақте чашхимор ма бурдан, хиёл кардам даи ҳаёт, ай модарам ҷидом кардам, ма ранги кӯдаке будам, ҳар саҳар ӯ мехезон ма, тақдир мора ҷидо кард, гирифт чашхимори мара. рафт тамоми зиндагим, рафт тамоми нафасом, ту бугӯ чашхиморам дар дод дар занда маром. ман одаме будам ки дар 20 соли ҳаётам зиндагӣ мара зарба зад, неки шикаст нахӯрдам, дар оиламон як бача дар бари очаам будам, бачаи дӯстдори оча, ай хона безор набудам, неки дарди лаънати дай хона безорам кард, чӯчаҳои душанбе дар мара хорузорам кард. ҳар шаб ба гиря фақат тай парчаам мерам, чашхиморам дигар несай худо ки ҷо бирам, очам ба умеди ма ки бачам ай паи дастоша, не ки бачаи лаънатиш ай паи ребхониша, и дарди чашмои тира, ай дилам канда намеша, и қахотира ай дошам, ай сарам берин намеша. Ти рафти хонаи ба хонаи ман пури ғам шид, ахирон рӯзи рафтани сатри сарат хотирам шид. баъди рафтани ҷонам ҷои вохиримон мерам, таи парчам ё палянка мости 103 мерам, ба чашмои гирёнам ба дили пурай дардам, таи парчам мерам, шавма саҳар мекунам, ҷои даховум мебара, сарам болои зонут буд, шӯхию бозӣ мекардем, орзумон рамзан али буд, дар рӯи дастои ма будӣ, ай ҳаётат розӣ будӣ, мегуфтӣ ки нағалтоним, сахт бағалам мекардӣ. аҷаб рӯзои хише бари ҳамдигар дадоштем, пешай хонаи бахт рафтана даам хотира гузоштем, ки ма ба овоз зиндаям, не ки ҳиссиёт дар дил не суратҳои таи парчам рӯз то рӯз хира шидест ғамай, фақат дар дилам ки дар бари азнаи дилгир шидам, ай худам ай дунёи лаънатӣ, ай худо як чӣ мехом рӯзе рӯ паруд бизанам, ту қатъи шавҳарат бошӣ, баъд медонам чӣ кор кунам. ман дар иҷодда азоб, ту дар бари азнаи қоматам, ай дарда хам зад, чашхиморам мефаҳмӣ, ман ба чашмои гирёнам, интизор раҳи ту дар гуфтӣ маҷбур шу метанам, наметонам ҳеҷ кор карда, оби чашмои ман мереха, ай худо зора мекардам ки тира ай ман нагира, ҳеҷ кас нарасид ба додам, фақат гирья мекардам, ту дар барим набудӣ, чашхимори лаънати ҳаёти мара сӯзондӣ, ҳозир ту нести дар барим, ҷои вохиримон насай, ту рафти чашхиморам, даринам дар калеса, и қадар доима дорам, ай пишти чашмои химортай, сабаби дод заданам, тура даст ба даст дидан ма, и қарӯз дардам кам набуд, тура ба язда дидам, и дафқати язда будӣ, кӯдаки бадандам дидам, хотири чашмои уқобӣ, ошиқи ту ма мондам, ту рафти чашхиморам, хидматаи ниқоб кардам.